метавонанд ҷарима ва ё ҳатто зиндонӣ кунанд. Барои тақаллуби рақамҳои мошин низ ҷазои ҷиноӣ пешбинӣ гардидааст. То ана ҳамин 2-3 моҳ пеша бепул ба регистратсия кардану ба қайдгирӣ. Ба хотире ки мо гуфтем 3500 билет мондагия. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, аввалан оиди конкурс гап мезанем, баъдан барномаро идома метиҳем. Тақрибан 3000 ё 3500 билети дига мондагия. Ин ҳамин нафарҳое ки тамошо кардесен, агар ки як донаи билет бихарен, полни тамом мешаванд. Бародарое ки тамошо кардесен, ҳаракат кунен, дастгирӣ ихтона нишон битен. Аз ҳамаи шумо боварӣ дорум. Нархи як дона билет 200 рублай. Бародарои азиз, ин ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷон мебурояд. Сумтона бипартоен ва дар ҳамин номер бо WhatsApp ҳастай, дар WhatsAppаш чектона равон кунен. Бародарои азиз, ҳамагӣ 63 дона призай дар конкурс, шоҳҷоизаи мо якта Lexus, якта Corolla. ҳаракат кунен, ман шумо боварӣ дорум. Хоб бародарони азизу гироми қадр, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Тӯли як ҳафтаи охир мебошад ки дар бораи қонунҳои нав ва қарорҳои нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё дар Федератсияи Русия суҳбат кардесем. Аз сабабе ки соли нав наздик шидагия, тағйироти иловаҳо қариб ки ҳамарӯза вуҷуд доранд. Бародарони азиз, ба ҳамин хотир ҳар чизе ки қонуни нав пешкаш мешавад, ҳар чизе ки қарори нав мебурояд, шумо медонед ки канали мо аввалин шида баҳри шумо пешниҳод мекунад. Боз як қарори нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҷарима барои истифодаи мошини рақамаш қалбакиро сахттар карданд. Мақомоти тоҷик афродеро ки рақамҳои мошинҳоро қалбакӣ истеҳсол, нигаҳдорӣ, истифода ё ба шахси дигар медиҳанд, метавонанд ҷарима ва ё ҳатто зиндонӣ кунанд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон акнун барои рондани мошин бо рақамҳои давлатии шахсии дигар маблағи ҳангуфтеро бояд пардохт кард. Аз ҷумла бо моддаи 313 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ки ҷавобгариро барои идора кардани воситаи нақлиёт бо рақами давлатии шахси дигар ё додани рақами давлатӣ ба шахси дигар пешбинӣ мекунад, тағйирот ворид карда мешавад. яъне ки дар моддаи 313 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон дар борае ки мо сухан кардем, айни ҳол тағйирот ва иловаҳо ворид карда мешавад. Касое ки мошинҳои қайди давлатӣ бегона раҳай мекунанд, барои ана ҳамон нафарҳо ҷарима сахттар карда мешавад. Ва инчунин гуфта мешавад ки мутобиқи моддаи 212 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон қисми якум барои тақаллуби рақамҳои мошин низ ҷазои ҷиноӣ пешбинӣ гардидааст. Ва акнун гуфта мешавад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин тариқ ҷарима ҳоло аз 2000 то 3500 сомониро ташкил медиҳад. Дар таҳрири қобили моддаи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои чунин кор ҷарима аз 680 то 1000 сомонӣ ташкил медод ва барои 6 моҳ кардан аз ҳуқуқи ронандагӣ маҳрумш мекарданд. Айни ҳол ана ҳамин 680 сомон баробар ба 2000 сомон шидагия ҷаримаш ва мақсад аз кирдорҳо ба назар мегиранд то 3500 сомона муқаррар мекунанд. хоб бародарони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охирша тамошо кунед. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан. Ва ногуфта намонад, ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. Рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорубон, шавҳарам судебнӣ дорад. Ман агар гражданини Россия шавам, шавҳарам гражданин мешавад? Президенти Федератсияи Русия мутобиқи тағйирот ва иловаҳое ки барои гирифтани шаҳрвандии Русия муқаррар кард ва гуфт ки ҳар касе ки доғи судӣ дорад шаҳрвандии Русия дода нашавад, яъне ки мутаассифона гирифта наметавонад. Як кас нависонда: ассалому алайкум, сози хубӣ ака, выезда ҳуй кардан наметавонед шумо? Не, бародари азиз, выезда ҳуй кардан фикр мекунам ки аз дасти ҳеҷ кас намеояд. Дар ҳолате ки агар бе ягон факт далел шуморо запрет монда бошанд, шумо метавонед бо тариқи адвокат даводав карда кушодаш кунед. Ҷалолов нависонда: салом ака, ман 2 моҳ пеш харидам телефон, рассамошка мекунам.
аз моҳи марти ана ҳамин сол дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳамин қарор муқаррар шудагӣ буд то ана ҳамин 2-3 моҳ пеша бепул буд регистратсия кардану ба қайдгирӣ. айни ҳол ҳар нафаре ки харидорӣ мекунад ина тақрибан 1 моҳ шуд бигем ки қувваи қонунӣ пайдо кардагия ба пул растамушка кардан ва телефонҳое ки пештар харидорӣ шудагиянд ба пул растамушка кардан намешаванд ва ин қонун ба ӯ тааллуқ надорад. як каси дигар навишонда ассалому алайкум акаи Сорбон. як хоҳиш ҳамин аблава тамом шудагия ё ки ҳол ҳам қарор нахондааст ва даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагия бародар. як кас навишондаи финал кай сар мешавад? финали конкурси мо вобаста аз дастгирии шумо бародарои азиз. ин ҳамин касое ки тамошо кардесен агар шумо бидроен якдонаи дудонаи билет бихарен мумкин мо 2-3 рӯз пас финала аниқ кунем. ба хотире ки мо гуфтем 3000-3500 билет мондагия яктаи билет бихарем бародарои азиз, ҳолин билетҳо тамом мешавад. я ҳаракат кунем. як каси дигар навишонда ассалому алайкум ака. як савол дорам. ман моҳи майда 27 мешавам, мебарам ба хизмат дар призофи баҳорӣ. бале то 27 сола шуданда тира метавонам ки ба хизмати ҳарбӣ даъват кунам. як каси дигар навишондаи бедокументора меган аз аэропорт спецприём мебарам. ҳар нафаре ки беҳуҷҷат мебошад берун аз аэропорт боша агар имкон ҳаста ки ба спецприём бубаранд, вале аз дохили аэропорт аму автоматически запретиш мемонанд намебаранд. як каси дигар навишонда ассалому алайкум. ман аз залтаи корона 12000 рубл гирифтам. ман боз метавонам ки ба Россия сафар кунам. барое ки шумо ба Россия сафар кунед озодона, вақте ки қарз мегирен аввала қарзи худтонро пардохт кунед, вале барои 10000 20000 рубл запрет намемонанд, ба хотире ки мақсад пули камае ва ӯ пула шумо палюбому пардохт мекунед. ягон таи шумо саркашӣ карда наметавонед аз пардохт кардани пули золотая корона ё дигар банкҳо. як каси дигар навишондаи акаи Сорбон. аблава тамом шуда мо метавонем Тоҷикистон бирем якм ё ки дуюмда. бародарои азиз, 27 ноябрда аллакай даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагия. бародарони азизу гироми қадр, ба ҳамин видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.